Ассалому алейкум, духтарако, созен хубен, духтарако, барашкои ҳамахе фасони боии ранги стречкон бахта омада диден фасони материала. Нархаш 230 сомон, нархи як донашай. Каси оптови мегира духтаро, бо майора ячи арзон мекрам. Каси доставка дар кора, марҳамат рақамои мо дар экран метонен дар WhatsApp нависе, фақат WhatsApp қати кор мекунем. Хоҳиш мекунам духтаро хушрӯи масурат напурсен. Айруи видео скриншот када дар WhatsApp партен, заказ қабул када доставка рой мекунем. Доставка ҳам ба шаҳрҳои Россия, ҳам дохили Тоҷикистон дорем духтарако. Ҳам почта кати, ҳам самолёт кати, хулоса чанд тароҳош кати. Ба духтаро ниборида омада, ям нархай. Ёки нархи нест. Ирам 230 сомон духтаро, бори новинка ҳай. Беҳад хушрӯак, необычный. Се тара светка дорад. Нигоҳ кунед, дизайни қуллабия духтаро. Рангошон камтар фарқият мекунад. Оз яхелаш ба фикр меёне. И дараш фиолетов дорад читаре? Духтаро бо як ранги хушрӯаки дига омадага нигоҳ кунед. Ӯ яхела я писари ман. Духтарако ия дута як ҷоя андохтим яхела. Як хела бдахамо кам ҳазл мекунем. Ҳазл мекунем тоиз ва яй ӯ рангиш дига бдай. И сабзай баъд ини бирӯза дорад духтаро, бирӯзашам хушрӯа. Ина коричневый сеюм рангиш нав омад духтаро. Дига бовар ка ай дастаи материалора дидан аку дар назар ҳамамашу як хела. Хай ҷикаб не. Дидем фасони материала духтарако. Беҳад хушрӯ, ҳамаш бори навай бу духтаро. Нирам бори навай духтаро, имам нархай. 230 сомон, хай навори имрӯза шуд материалои 230 сомона духтарако. Хушрӯги материала бинед. Духтаро бо як гали дига нишонтим. И фиолетови баландай, ростгап рангиш чӣ ранги асосиш намуда видео? 6 ранг дорад, сурх дорад, сабзи талхабак дорад, сиёҳ дорад. Фақат як рангш монда пагада аст. Духтарако ба хотири тамбалӣ коронтиҷӣ дер навор мекунад, дер бебия бозор рангош тамом шуда будай. Айсаби маҳай духтарако хулоса расветкоша бо пага навор мекунад. Анора расветкоша пурсен сурат непарт. Ин шабидан чӣ хушрӯ необычный. Ҳамаи глошда сандро глипекай духтарако. 230 сомон духтарако.